асри 21 даврони фановариҳои ҷадид аст ва ин ҳама навгониҳои техникаву технология наметавонад ба олимону навоварон бетаъсир монад. дарку таҳлили мушаххаси ин навовариҳо имкон медиҳад ки ҳар яки мо моҳияти истифодаи онро аз худ намоем. салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи илм ва технологияро бо тозатарин хабарҳои технологӣ пешниҳоди шумо мегардонем. бо шумо ҳастам Муҳаммад Иқбол Давлатзода. имрӯзҳо зеҳни сунъӣ аз ҳар ҷиҳат нишон медиҳад ки ӯ аз инсон бартар аст, ҳарчанд худи ӯ маҳсули тафаккури инсон мебошад. аммо ба фарқ аз инсон қобилиятҳои беназирро дорост ки инсон тавони анҷом додани онҳоро надорад. зеҳни сунъӣ дар як вақт қобилияти таҳлил намудани триллионҳо иттилоотро доро буда, дар як сония метавонад баъд аз таҳлили ин миқдори иттилоот ба хулосаи ниҳоӣ омада қарор қабул намояд ва ҳадафмандона амал кунад. чанд даҳсолаи охир аст ки дар бозори меҳнат инсон ва технология дар рақобат бо ҳам қарор доранд. технологияҳои муосир метавонанд бо истифода аз зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои гуногун инсонро иваз намоянд. ин ки дар оянда инсон тобеи технология мегардад ва ё на, инро раванди ташаккули технология ба мо нишон медиҳад. бо ташаккули ҷомеаи иттилоотӣ ҷаҳонбинӣ аҳли ҷомеа тавсея ёфт ва дастрасӣ ба махзанҳои илмӣ осон гашта, имкониятҳои фаровони ҷиҳати донишомӯзӣ фароҳам сохта шуд. дар ин замина бо истифода аз технология коркарди иттилоот, тавлидоти он ва паҳн намудани он дар ҷомеа ба роҳ монда шуда, андеша ва назарияҳои илмӣ сол то сол такмил ёфтанд. ин аст ки дар солҳои охир рушди илм ба ташаккули технология замина фароҳам овардааст. ҳамзамон технология барои суръат бахшидан ба рушди он ва паҳн намудани он мусоидат менамояд. маҳз чунин раванд шароит фароҳам овард то инсонҳо тавассути технология ба илму афкори донишмандони асрҳои пеш дастрасӣ пайдо намуда, ҳамзамон дар заминаи таҳлилу баррасӣ онҳоро такмил ва коркард намоянд. инсоният бо кашфу ихтироъ дар самти технология барои ба вуҷуд омадани тамаддуни нисбатан нав шароит фароҳам овардааст. махсусиятҳои ин марҳилаи минбаъдаро дар раванди ташаккули технология натиҷагирӣ намуда муайян намудан мумкин аст ки дар ин марҳила на фақат арзиши меҳнати ҷисмонӣ коҳиш меёбад, балки дар заминаи барномарезии зеҳни сунъӣ ва истифодаи он дар раванди истеҳсолот ба қувваи кории инсонӣ дигар эҳтиёҷ намемонад. инчунин дар бозори меҳнат ба зарфияти зеҳнии инсонҳо ки бо илмҳои муосир шакл гирифтааст эҳтиёҷ бештар мегардад. зеро имрӯз бо истифода аз зеҳни сунъӣ компютер зарфияти коркарди триллионҳо иттилоотро дар як сония дорад ки инсон дорои чунин зарфият нест. аз ин рӯ дар раванди ташаккули технология ба одамони донишманд бештар такя карда мешавад. аммо дар ҳама давлатҳо дар самти омода намудани мутахассисони сатҳи баланд мушкилоти ҷиддӣ вуҷуд дорад. ба ҳамин хотир мумкин аст ки дар чанд даҳсолаи оянда дар бисёр соҳаҳо технология ҷойи инсонро иваз намояд. зеро технологияи имрӯза бидуни масрафи қувваи инсонӣ метавонад он кореро ки даҳҳо инсон анҷом бидиҳанд дар як муддати кӯтоҳ иҷро намояд ва чунин ҳолатҳо на фақат дар соҳаи истеҳсолот, балки дар самти хизматрасонӣ низ дида мешаванд.
яъне зеҳни сунъӣ тибқи дастуре ки шумо ба ӯ медиҳед амал хоҳад кард. ҳамин тариқ технология марҳила ба марҳила қоидаҳои зисту зиндагӣ ва кору фаъолияти инсонҳоро иваз менамояд. бо рақами кунонӣ инсон дар аксари соҳаҳо кори худро аз даст медиҳад, зеро имрӯз роботҳо ба фарқ аз инсон дар як муддати кӯтоҳ ва бо арзиши ниҳоят кам корҳои гуногунро анҷом медиҳанд. дар гузашта технология бо қувваи ҷисмонии инсон дар рақобат буд, аммо имрӯз бошад бо зарфияти зеҳнии инсон. дар оянда роботҳо қобилияти анҷом додани ҳамаи корҳоро бо истифода аз зеҳни сунъӣ пайдо хоҳанд кард, ки ба ин васила метавонанд дар бисёр соҳаҳо инсонро иваз намуда вазифаи муқарраршударо сари вақт ва бидуни танаффус иҷро намоянд. нуктаи муҳим ин аст, ки имрӯз робот метавонад дараҷаи хавфнокии амали инсон нисбат ба ҷомеаро муайян намуда, нисбати ӯ ва ҳуқуқу озодиҳояш хулоса барорад. шояд дар оянда ин қабил роботҳо барои танзим ва назорати рафтору амали инсон истифода шаванд. роботҳои дорои зеҳни сунъӣ на фақат зарфияти анҷом додани якчанд намуди ҷароиҳоро пайдо месозад, балки дар як вақт метавонад инсонро ташхис намуда бемории ӯро муайян созад ва дар асоси навъи беморӣ рӯйхати доруҳоро тартиб дода барои бемор табобат муқаррар намояд. бо дар назардошти ин ҳама тамоми тадқиқот ва омӯзишу пажӯҳишҳое ки олимону муҳаққиқон онро анҷом медиҳанд, дар оянда имкон медиҳад то зеҳни сунъӣ бо истифода аз онҳо аз ҳар ҷиҳате аз инсон бартар бошад. зеро зеҳни сунъӣ бо истифода аз ин дастовардҳои илмӣ ва қобилияти ҳифзу таҳлили миқдори зиёди иттилооту маълумот зарфияти анҷом додани амалҳое ки инсон дар анҷом додани он оҷиз аст соҳиб мегардад. чунин як зарфият имкон медиҳад то дар бисёр соҳаҳо зеҳни сунъӣ инсонро иваз намояд. аз ҷониби ширкатҳои бо нуфузи техникии ҷаҳонӣ ҳамарӯза навгуниҳое пешниҳод мегарданд, ки дар назар сода намоянд ҳам, аммо тарзи кори муосир доранд. ин навбат ширкати Samsung роботҳоеро рӯи кор овард, ки бо доштани зеҳни сунъӣ диққати ҳаводорони олами технологияро ба худ ҷалб намуд. ин ширкат роботҳоеро рӯи кор овард, ки ёварони хона маҳсуб дониста мешаванд. роботе ки дар навор мебинед бо насби барномаи IoT зеҳни сунъӣ ҳар он кореро ки соҳибхона фармоиш медиҳад иҷро менамояд. барои мустақилона кор кардани роботи мазкур дар хона истифодабарандаро мебояд роботро бо тамоми таҷҳизоти дар хона ҷойдошта ошно намояду як рӯз аз субҳ то шом вазифаҳои хонаро ба робот фаҳмонад. баъд аз иҷрои ин амал робот ба кори хона мустақилона шурӯъ менамояд. робот бо барномаи биноиш муҷаҳҳаз аст. дар ҳолати намоён гардидани чангу ғубор матои махсуси тамизкунандаро гирифта камбудии ҷойдоштаро бартараф менамояд. зарфҳои таомолударо шуста ба зарфмонакҳои ошхона ҷобаҷо мегузорад. агар дар хона набошеду нияти бо худ меҳмон бурданро намоед, барои омода намудани мизи хӯрокхӯрӣ ташвиш намекашед, зеро тавассути телефони мобилӣ ба робот паёмак медиҳед ва ин ёвари ҳушманд фармоиши шуморо то баргаштанатон пурра иҷро менамояд. робот ҳатто метавонад бехатарии хонаро таъмин карда, дар ҳоли таҳдиди хатар мустақилона бо масъулин тамос гирифта ҳолати хатарро шарҳ диҳад.
агар дар хона танҳо бошед бо доштани чунин роботи ҳушманд танҳоиро эҳсос намекунед, зеро ин дӯсти техникӣ дар ҳама мавзӯъ бо шумо имкони суҳбат карданро дорад. Zenbo роботи мобилии хонагӣ мебошад, ки ҳангоми машғул шудан бо кори хона ба шумо кӯмак расонида, атрофи хонаро беназорат намегузорад. Тавассути роботи номбурда шумо имкон доред, ки ҳангоми набудан дар хона калон-солонро назорат намоед. Масалан, ӯ соату дақиқаи истеъмоли доруҳои тавсиядодаи духтуронро ба шумо хотиррасон мекунад ва инчунин Zenbo барои кӯдакони шумо афсонаву ҳикояҳоро мехонаду бо онҳо машғули бозӣ мешавад. бо пайваст намудани барномаҳои махсуси равонӣ, Zenbo ҳолати шуморо дарк мекунад ва ҳангоми нохуб будани таъбатон бо сурудхониву рақсу бозӣ кӯшиш мекунад хотири шуморо шод намояд. вақте ки шумо дар хона ҳастед, ӯ рафтори шуморо меомӯзад ва ҳангоми набудани шумо дар хона амнияти бехатариро таъмин мекунад. агар ба хона дузд ворид шавад, робот фавран ба соҳибхона хабар медиҳад ва ба реҷаи идоракунӣ дурдаст мегузарад. тавассути камераи дохилияш шумо метавонед хонаи истиқоматии худро зери назорати доимӣ қарор диҳед. Zenbo бо ду чарх ҳаракат мекунад ва ба фармонҳои овозӣ посух медиҳад. эҳсосот ва аксуламалҳои ӯ дар экрани махсуси сенсорӣ, ки дар шакли рӯй сохта шудааст, инъикос меёбад. сарфи назар аз малакаҳои зиёди Zenbo, он яке аз моделҳои роботҳои ба буҷа мувофиқ аст, яъне арзиши на он қадар зиёд дорад. молли ошпази моҳири электронӣ аз ширкати бонуфузи Samsung рӯи кор омад, ки ба шумо имкон медиҳад хӯрокҳои болаззат омода намоед. таҷҳизот дорои печи дарунсохт бо технологияи Air Source White ва реҷаи Airfly мебошад. ошпази электронӣ ҳолати пухтупаз дар ҳарорати паст ва ҷараёни ҳаворо дақиқ назорат мекунад, то ғизои бо вакуум пӯшонида шуда мазза ва накҳати худро гум накунад. таҷҳизот қодир аст дар тӯли 2 рӯз бидуни илова кардани об ҳарорати таомро нигоҳ дорад. шумо метавонед раванди пухтупазро бе кушодани даричааш назорат кунед. барои ин танҳо 2 маротиба бо ангушт зер мекунеду тамом. дар ин ҳолат чароғи дохили таҷҳизот ба таври фаврӣ ва автоматӣ фаъол мегардад. тарзи шустану тоза кардани ошпази электронӣ қоидаҳои хоси худро дорад. бо таҷҳизот барномаи AC Clean-ро фармоиш медиҳед ва дар давоми 10 дақиқа бе илованамоии маводи кимиёвӣ таҷҳизот бо оби оддӣ тоза мешавад. олимони самти илму техника пас аз санҷиш истифодаи ин роботро барои хоҳишмандон тавсия медиҳанд, зеро ин таҷҳизот қодир аст, ки дар ҳолати набудани соҳибхона таоми фармоиширо хушмазза омода намояд. ошпази моҳири электронӣ рӯзҳои наздик дастраси оламиён мегардад. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба интиҳои барномаи илм ва технология. бо барномаҳои дигари илмиву дидании телевизиони илм ва табиат бимонед.